Имрӯз афроде пайдо шуданд ба монанди Искандари Маданӣ, Абдузоҳири Доӣ ва ақидаи худро саҳиҳу дуруст медонанд ва ақидаи моро ботил медонанд ки нодурустай, дар ҳоле ки азизони ман ақидаи ӯ харобай, ақидаи ӯ бояд бираванд ақида бихонанд. Ту ки ақидаи дуруст дорӣ, Искандари Маданӣ ё Абдузоҳири Доӣ ё амсоли ҳамиё, шумо ки ақидаи хуб дорин ки моро менависанд ақида бихонем, муллои Тоҷикистон ақида, алҳамдулиллоҳ дар ақида устуворем, дар ақида муҳкамем. Амри маъруф шарт нест оят биёрӣ, ҳадис биёрӣ. Мега ҳазрати Азроил омад, ҳазрати Мусо алайҳиссалоту вассалом гуфт ки ассалому алайкум, гуфт эй Мусо, гуфт ман барои қабзи ҷони ту омадам. Чӣ омадӣ? Гуфт, гуфт ман Азроилам, гуфт барои қабзи ҷони ту омадам. Мега як муш зад Азроила, чушмуш парид. Мега гуфт гӯш кун, ҳар вақти ман худам гуфтумат бад биё, гуфт ман оли кор дорум, гуфт ман оли кор мабуд накардам дар ин дунё. Ҳазрати Азроил рафт пеши Худованд, гуфт эй Парвардигор, ик 124 ҳазор пайғамбар та ҷон шагирдум, хеле пайғамбаре ки зарара надидум, гуфт ира ҳеч хеле кард, гуфт задам аз сар парай хеле кард. Мега Парвардигор ба изни Худо чишмша соз кард, гуфт ура Мусо меган, гуфт ӯ ки залаю пайғамбари ма, гуфт. Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам мега вақте ки инсон мерафта, номаи ҳамонша дар болои пеши Худованд мемондиянд, Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло номаша парвандаша ӯй мекарда, дар болои ҳам парвандаш нависта ки фалонӣ намозхон рӯзадор буд, неки хати апаву хоҳар акаву додараш қаҳр мурд. Худованд инқадар хашмӣ мешуда, дустша мегирифта, хел мезада ҳамун номара. Худованд инқадар хашмӣ мешуда, дустша мегирифта, хел мезада ҳамун номара, мегуфта ки бо фарзанди падараш ки қаҳр боша, и дига чӣ бандагие? ҳукумат های طاغوتی یک چند تا ملاها را پیدا کرده، ملاهای درباری، هر شکم است پندیدگی، 6 غوری نان خورده، بسته بسته رانای گوسفند از پیش شد. یا چی هستن؟ فقط مثل احبار، باز یارا نامش امانه کبار علما. اینا باز بر از این طاغوتا چی میکنن؟ حلال حرام میسازن، حرام حلال میسازن. بسیار ملا است که باز صاحب سهلش کنی، وقتی که در تبلیغ آمد با چشمکایش از گریانایش سهل میگنه این تقوا بیرون که برای که موتر $80,000 اسوار است. اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله. این کار یهود کردن و در امت اسلام تکرار میشه. یهود چی کردن؟ اونمو تو علمای درباری شکم پرست بیدینه حلال الله را حرام میکردن، حرام الله را حلال میکردن. اتخذ این احبار سالاری سالار شاد کی است؟ چون گپ بزنی؟ نه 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 نه، شما گپ نزنین، کبار علما باز گپ بزنن. کبار علما کی است؟ آن صاحب نمیبینی؟ ای دی چپن این چپن ما مربیست، دی خود جای نمیشه شکمش، هر چپن صاحب این خدر دو که حرکت هم میکنه. چرا حلال حرام میسازن، حرام حلال میسازن؟ اینجا چی هست؟ احبار سالاری هست. بر از اونا که بگویی تو چی هستی؟ علمیت تو راست میگن، ما او علمیت نداریم، ما او قدر حفظ قرآن نتونستیم مثل از یاور بعد 14 روایت حفظ کنیم، اما همو 14 روایتی را بشرمانه و مردم جاهل باید امامای ماست. والله دین روسه کس را شنیدم؟ سیسی سیسی که 10,000 مسلمان کش در روی بازار مصر، زن و مرده مسلمانه، صرف به خاطر ریش و به خاطر حجاب به شهادت رسند. باز میگه مخالفت با امرای مسلمین، لعنت الله سرت. این امیر مسلمان ها هست. امیر مسلمان ها کسی است که کتاب الله و سنت رسول الله را تطبیق میکنه. باز یک کدام اشتباهی شخصی کرد، باز اون اشتباهش گناهش خودش با خودش تعلق میگیره. اما نه طاغوتی که شریعت الله را وضو کرده، عوضش قوانین اروپا و امریکا را تطبیق میکنه. اتخذوا احبارهم و رهبانهم. در بعضی جای دیگه راهبای خدا گرفتن. کی هستی راهبایشان؟ اینمی رهبانی هستند که حلال الله را سر مردم حرام میکنن. ابلیس های کمربسته هستند که روز